Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародаро, апа ва хоҳаро, ҳама каса хуш омадед. Ман дар ягон видеом ҳамин бобои шайтона, бобои шайтон ном дорад. Номаш бобои шайтон. Бобои шайтона ягон видеомда ҳақорат кардаги нестам. Ман ҳамин қадар гуфтам ки ин бобои шайтона вақтида ман илтимос кардам, зангаш мезадам ки бобои шайтон накун, реклама накун, одамо пул дар месӯзанд. Ай пишти ту чандин одамо бехона бедар мешаванд. Ман видеоро ки дар комментария меундурем тамошо кунем. Гуфта будам бовар накардин ахил. Я хеле занг задин ҳақорат кардин ки акай Фахриддин мо соҳиби пул мешавем, ту бахил накун, мо соҳиби пул шавем. Бобои шайтон, ту шайтонӣ. Ту просто ози ҳақорат кардӣ, мехоҳӣ ки ман тира ягон ҳақорат кунам, леки бобом раҳматӣ мегуфт ки ай саг натарс, леки пеши сагам нарав. Як кас хар шид, ту хар нашав. Як кас як кори ҳаром кунад, ту кори ҳарома накун. Ту ҳақорат кардӣ ку ина. Блогери бахшиш бо бахшиш кунте. Факту ҳуҷату рақаму далилу. Ту мана ҳақорат кардаси ку. Ман тира ҳақорат намекунам. Ман ҳамин мегӯям ки Аллоҳ тира ҳидоят кунад ва чанд пуле ки барои реклама гирифтагӣ ку буро мардак бори дар мардум газа инам пул гирифтагӣ ва мардума ту кидат карагӣ. Просто ту реклама кардӣ, ҳамин одамо ту да бовар карданд, мӯи сари сафеди да, риши сафеди да, хиёл карданд ки ягон одами батақвои, ягон хеле одами нормали, одаморо кор гуфтӣ, фреб кардӣ, одамо да ту бовар карданд. Лекин охир да буромад ки ту мошенникӣ, просто мошенникӣ, бобои мошенникӣ ту, мардак бурида. Ман тура ҳақорат намекунам. Ман агар тура ози ҳақорат кунам ку, мега ишам як ахмақи дигаре, ҳамин бобои шайтон буде. Ту просто ай ҳамин рӯз бародаро, апа, хоҳра, ҳамин одама номаша бобои шайтон монед. И биёгумус моҳи парварӣ, зиндагию қавру бало номи каналаш буд, як 28 ҳарф буд. Моро гирифтем бобои блогер мондем ки болои блогерода як намуна шава, як ибрат шава дар мо ки як каса як насиҳат кунад, як каса як раи рост ҳидоят кунад. Ягон блогерое ки збор мекунанд, блогерое ки гадогӣ мекунанд, шайтонӣ мекунанд, ин блогерое ҳамун раҳо гардонад. Лекин ин бобои шайтон ном дорад. Ман қагаб мегӯям, ман ҳақорат намекунам на занаша, на духтараша, на очаша. Лекин ман дар чандин ҳақоратҳо голос кара роҳӣ карагӣ. Метавонам ман монам барои просмотр, барои лайк, барои қавру бало, лекин ман ин кора намекунам. Бобои лайк нести ту дигар, бобои қан нести. Ту бобои шайтонӣ, бовар ки бояд борга ҳамин туфли ман мекашум ку ина. Дидӣ? Ту барои ман ина иҷаза дидӣ, ина дидӣ бобои шайтон. Ту чен ҳамин қадр надорӣ. Барое ки ту миллати тоҷика фреб кардӣ. Миллати тоҷика дар мошенникии ту чандин одамо пули хона ҷамъ карда буданд, пули тӯй ҷамъ карда буданд, пули замин ҷамъ карда буданд, пули бом ҷамъ карда буданд. Ина сол хонаҳошон бебом мемонанд. Фаҳмидӣ бобои шайтон. Ту шайтонӣ. Тура ман ҳақорат намекунам. ман дуо мекунам ки Аллоҳ тура ҳидоят кунад. ҳолиам дер шудагӣ нестай, раи рост да ҳидоят ҷо. Лекин дер шуда бошад, дасти Аллоҳ да. Ман ҳичи намегӯям, ягон ҳақорат намекунам. Ту просто провокатсия мекунӣ ки ҳозир ман тура ягон ҳақорат кунам, ту да ҳамин ҳақорати ман далел шава. Ки гӯӣ ки бародари тоҷик Фахриддин ман аз зан ҳақорат кард, духтар ман ихе гуфт, бача ман ухе гуфт, ихе гуфт, ухе гуфт. Ман ин гапҳоро намегӯям. Ман дашт намегӯям ки бачаи ту бо зино қабиляган бачаи бобоҷонта дар видео намегӯям. Ман метавонам ки агар ҳамн бачаи ту зино кард қабиляган дасту поша бастаган дар ютуб аста, метавонам ки ҳозир дар ин видео монам ки ина ҳа бинед бобои шайтона бачаш зинокорай, як духтари ҳамсоя шудан фалон кор кард. Ман ин гапҳоро намегӯям, ин корро намекунам. Ман ранги ту намехоҳам ки пеши мардум да шумрӯ шавам. Ту ку уже як шайтонӣ, мардум ҳама тура медонанд ки ту просто шайтонӣ. Дар комментариёт ку нав дуромадам, ҳама тура ҳақорат доранд. Ман хиёл кардам ки бале ягон кас ҳақорат мекунад, гуфтам ку ядро чӣ мегуфта бошад мардумара. Ҳама тура ҳақорат доранд, лекин ту бо удалит кардаси комментариёшона. Мардак бошӣ, агар мардак бошӣ, мардак будани тура ман ҳичи исбот карда наметавонам, барое ки чанд гудак дорем, мумкин ай ҳамсоят бошад. Иша ман намедонам. Ман дар ҳаққи ту таҳқир, тӯҳмат намекунам. Ман мегӯям ки Аллоҳ тура ҳидоят кунад. ҳолиам дер шудагӣ нест. Ҳамин роҳи ҳаром гард, бира биёгумус моҳи парварӣ кара гард. Мардума як ақл нишон диҳ, як дарси ватандӯстӣ, як дарси шуҷоатдор, хеле мужик бошанд. Фаҳмидӣ? Хеле чора ёртӣ, лекин хеле ҳақорат мекунӣ.
кунте мегӣ ҳар гап мегӣ ку ин гапҳо дар ман таъсир намекунанд, барои ки ман медонам ки ман правилный одамам. Худода шукр 8 фарзанд дорам. Ягон вақт кати мардако хохез карагӣ нестам. Мумкин ту карагӣ бошӣ, фикр мекунӣ ки ҳама ранги ту. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигоҳбон боша. Обод ва сарбаланд бошед. Ман дар хизмати мардуми тоҷик. Ман карочи ҳам ка гап доштам, ман хелео кати хеле одамои пасти айпаст бо пасттар кати ман гап намезанам. Ман инра ҳақорат кунам, баъд механдам, мегӯянд инам як оқипадара гирифт ҳақорат кард, инам ҳамун ягон кам надорад. Барои ҳамин ман ина ҳақорат намекунам. Обод ва сарбаланд бошед.